барои шумо мо ду роҳа интихоб кардем. ҳозир якумшам бефаҳмонам, баъд дуюмша. Якум корхонаи калон мерен. Мисол бозори Кушониён мерен. 95% магазиное ки дар Кушониён ҳастай онлайнда нестанд. Чӣ савдо мекунанд? Мисол мебел, запчаст, техника, автоаксессуар ва як галаи дигар дар уҷа товарҳо ҳастанд ки онлайнда нестанд. шумо қатъи соҳиби магазин договориться мекунед ки ака ман товари шумоя дар Instagram, TikTok сомонтиҷӣ мефурӯшам, шумо мада фоиз тиҳед. вақте ки шумо договориться карда мешен, мегирен дар ҳамин се платформа ӯ товара добавил мекунед. баъд аз ӯ товар то клиента рафтана шумо фоизи худтона мегирен, пул кор мекунед. агар ки сахт тамбалӣ мекунен, иша наметонен, дуюм роҳуш ҳастай. дуюм роҳуш ягон услугара ёд мегирен. тоза кардани кондитсионер, тоза кардани хона, тоза кардани хонаҳо ёки зданиҳо баъд аз ремонт ва монанди инҳоро ёд гирифта товар мекунен. вақте ки товар карден, Instagram, TikTok сомонтиҷида мебурену тариқи онлайнӣ пул кор мекунен. вақте ки ин роҳҳоро истифода мекунен, ҳатман пул мешава. главни желания. вақте ки шумо карден, пул мешава. пула пасандоз мекунен. вақте ки пасандоз карден, онлайн магазини худтона мекушоед. вақте ки кушоден, товар вибр мекунен, уҷада савдотон зиёдтар мешава. а одамое ки пул доранд, намедонанд чӣ хел савдо кунанд, чӣ товар савдо кунанд, рӯи экранда WhatsApp мо меброяд. шумо моро нависонен, мо шуморо мегӯем ки чӣ товар вибр кунен, аз куҷо заказ кунен ва чӣ хел продвигатсия кунен, ҳамаша фаҳмонда метиҳем.